مفلسان برای سیر و سیاحت آزمون‌های جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома душанбе муҳити муаттару гулпӯшт, таҷассумгари зебоӣ, тозагӣ ва вусъати созандагӣ. тамошои манзараи дилфиреб, ҳаловатбахшу рӯҳфизост. вусъати корҳои ободонӣ дар гӯшаву канори кишвар бозгӯи талошҳои пайваста барои таъмини зиндагии шоистаи мардум. истифодаи мақсадноки нерӯи барқ, талаботи замон ва кафолати рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ. рушди соҳаи кишоварзӣ омили муҳими таъмини ҷойҳои корӣ, фаровонии бозор ва таҳкими амнияти озоқаворӣ дар кишвар. тақдими шоҳнома нишони баланди эҳтиром ба таърих, фарҳанг ва тамаддуни ғании миллати тоҷик. бихонан ҳама савод бигиранд, дар оянда дар ободии ватан саҳмгузор бошанд. либоси миллӣ ифодагари ҳуввияти тоҷикон, рамзи ифтихори миллӣ ва василаи муассири пешгирӣ аз бегонапарастӣ. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. талошҳои пайваставу доимии президенти ҷумҳурияи тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдомҳои наҷибонаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ боис бар он гардидааст ки имрӯз шаҳри душанбе ба яке аз маконҳои истироҳату фароғат барои сокинони кишвар ва меҳмонони дохилию хориҷӣ гардад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронама. кӯчаву хиёбонҳо гулпӯш, гулгаштҳо назаррабо ва сокинону меҳмонон шоду масрур ва мафтуни ин ҳама зебогиҳо. ин тасвирест ки ҳар шом дар кӯчаҳои шаҳри душанбе мушоҳида мегардад. пойтахти мамлакат шаҳри душанбе дар ҳақиқат ҳам ба як шаҳри зебо ва хеле ҷолибу назаррабо табдил ёфтааст. ҳоло гулҳои мавсимиву доимӣ бо композитсияи махсус шинонида шуда диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. Город очень произвел впечатление, как восточная сказка. Все в цветах, все в солнце, у нас уже холодно. Такие огромные современные здания. талошҳои пайваставу доимии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдому заҳматҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ боис бар он гардидааст ки имрӯз шаҳри душанбе ба як макони истироҳату фароғат барои сокинони мамлакат ва меҳмонони дохилию хориҷӣ гардидааст. Здесь как рай. Я этот город называю город Душанбе Гулистан. Здесь столько цветов, просто действительно рай. Я очень рад за таджикского народа. Да, мы очень любим, я лично люблю очень таджиков, поэтов, культура, у нас культура, мы сами персы, иранцы, наша культура, все нас объединяет. У нас один язык, одна культура и так далее, и так далее. Душанбе очень прекрасный город. Кто только не приезжает, все очень здесь нравится. Я в Таджикистане себя чувствую как 65 лет. Я желаю вам удачи, чтобы всегда были праздники, везде строятся, везде цветы, фонтаны. Такого очень редко где в Центральной Азии увидишь. дар кӯчаву роҳҳои шаҳри душанбе шумораи зиёди шаҳрвандон ба назар мерасад ки дар фазои ободу осудаи ватан фориғ аз кори зиндагӣ сайру гашт мекарданд. тасвири рангҳо, нозукиву зебоӣ ва шукуфоиву ҳаловатбахшии гулҳо басо ҷолибу диданӣ мебошад. сайругашт дар кӯчаву хиёбонҳои тозаву озода ва гулгашту боғҳои назаррабо ба кас ҳаловат мебахшад. тамошои манзараи дилфиреб, ҳаловатбахшу рӯҳфизост. базми гулҳои ороишӣ бо дизайни олӣ дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе. бо дастур ва супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ
имрӯзҳо шаҳри душанбе ба як макони гулзор ва сабзазор табдил ёфтааст ки ин барои ҷалби бештари сайёҳон ва таъмини истироҳати сокинон нақши муҳим дорад. баланд гардидани маърифати мардум талаботро ба парвариш ва нигоҳбини он бештар намуда сафи тарғибгарони зебоии марҳила ба марҳила зиёд мегардад. ҳама ин ободкорию созандагӣ аз самараи истиқлолияти давлатӣ ва сулҳу ваҳдат буда ба ҳар як шахси ватандӯз ва асил арзиши олӣ доранд. дар идомаи корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сокинони ноҳияи ҷайҳун тасмим гирифтанд ки роҳҳои мошингарди сатҳи маҳаллиро таъмиру мунфарж карда барои таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт шароити мусоид фароҳам оранд. ҳамин гуна корҳои созандагӣ дар дигар деҳоти ноҳия бо маром идома дорад. гузориш дар ин хусус. 1 километру 700 метр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаи деҳаи лоҳутии ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун ки солҳои зиёд ба таъмир ниёз дошт бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ва саҳмгузории сокинону соҳибкорони маҳаллӣ тариқи техникаҳои идораи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия бо сифати баланд ва ба талаботи роҳсозӣ ҷавобгӯ пурра асфалтпушт карда шуд. таъмиру мунфаржкунии роҳҳои мошингард аз самтҳои асосии нақшачорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи ҷайҳун ба ҳисоб рафта дар ин замина солҳои охир иқдомҳои зиёд дар ин самт амалӣ карда мешавад. ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон сокинони ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун талош намуда истоданд ки дар корҳои ободонию созандагӣ саҳми худро гузоранд. дар доираи ин мо тасмим гирифтем ки дар ҷамоати деҳоти истиқлол дар деҳоти лоҳутӣ ба масоҳати 1 километр 700 метр роҳро мунфарж намоем. аллакай корҳо оғоз гарданд. имрӯз кӯшиш менамоем ки онро ба анҷом расонем ва боз ният дорем ки дар оянда дигар роҳҳои маҳалҳоро низ обод намоем. бо ҳамин гуна рӯҳияи созанда сокинони деҳаи лоҳутии ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия тасмим гирифтанд ки ҳудуди 2 километр роҳи мошингарди деҳаашонро мунфарж карда ба талаботи ҳаракати воситаҳои нақлиёт мусоид гардонанд. тавре сокинон иброз менамоянд иқдоми мазкур дар заминаи сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмини шароити арзандаи кору рӯзгор пеш гирифта шуда дар амалигардонии он сокинону соҳибкорон ва шахсони саховатманд ҳиссагузорӣ намуда истоданд. дар ҳудуди ноҳияи ҷайҳун дар маҷмӯъ 265,8 километр роҳ мавҷуд буда аз он 181,8 километраш роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаро дар бар мегирад. мавриди зикр аст ки барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар марказ ва деҳоти дурдаст роҳҳое ки таъмиру навсозӣ карда шудаанд хатҳои уфуқӣ кашида шуда аломатҳои роҳ насб гардидааст. дар баробари анҷом додани чунин корҳо ҳамзамон кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия ба давраи зимистони солҳои 2025-2026 омодагии ҳамаҷониба дида техникаҳои соҳавиро таъмир ва тибқи нақша маводи зидди лағжишро захира карданд. шоҳзода самандар, мусои нурмуҳаммад, давлати файзулло, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. ба муносибати истиқбол аз ҷашни фархондаи миллат ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи похоти ноҳияи айнӣ корҳои ободонӣ вусъат меёбанд. таъмини деҳа бо оби нӯшокӣ аз тадбирҳое мебошад ки дар заминаи нақшаи чорабиниҳои бунёдгардӣ ба ин муносибат рӯи даст гирифта шуд. гузориш дар ин хусус. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар корҳои созандагии ободонӣ бо вусъат идома доранд. яке аз чунин ташаббусҳои шоиста дар деҳаи похоти ҷамоати деҳоти раззи ноҳияи айнӣ амалӣ гардид. бо иқдоми 15 нафар мардони саховатпеша ки маблағҳои ҷамъовардаашонро барои анҷом додани ҳаҷ ба ин корҳо равона карданд, хати оби нӯшокӣ ба масофаи 8 километр аз болооби деҳаи фанновод то деҳаи похот кашида мешавад. ин иқдоми ватандӯстона барои рафъи мушкилоти оби нӯшокии сокинон мусоида намуда аҳолии деҳаро бо оби тозаи экологӣ таъмин менамояд. ин ҳама бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва дастгирии пешвои миллат Эмомали Раҳмон аст ки
در سخنهای خود میگویند که ما باید که دیار خود را آباد نماییم، وطن خود را آباد نماییم. همزمان برای تامین تقسیمات بازصفت آب نوشابه در دهه 2 حوض آب با غنجایش 7 متر مکعب بنیاد گردیده ایستاده است که به بهتر گردیدن شرایط زندگی مردم مساعدت خواهد کرد. بنیاد چنین انشاءات مهم انفراستراکچوری در عرفه جشن استقلالیت نشانه همبستگی مردم و سهمی با سزای صاحبکاران وطندوست در پیشرفت دهه و ناحیه می باشد. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی این اقدام عبرت بخش را بلند ارزیابی نموده با سهمگزاران و شخصان فعال این کار اظهار سپاس کردند. برخی از فعالان دهه با افتخارنامه و سپاسنامه قدردانی شدند. дар ноҳияи рашт раванди корҳои созандагӣ дар каналу пойгоҳҳои обкашӣ аз навсозӣ мешаванд. ба анҷомрасии корҳои пешбинишуда тариқи ин шабакаҳои обёрӣ ҳолати мелиоративии заминҳо боз ҳам беҳтар мегардад. гузориши Дигули Маҳмуд. дар ноҳияи рашт масоҳати бештари заминҳои кишту майдони боғҳо аз ҳисоби каналҳои хуҷҷорӣ ва пойгоҳҳо обёрӣ карда мешаванд. این کانال و پایگاه ها سالهای آخر با تغییرابی اقلیم، پسشوی مجرای دریاها و دیگر عاملها به تعمیر و از نوسازی احتیاج داشتند. با مقصد رفع مشکلات جای داشته سال جاری در روند عملی شدن برنامه‌های سرمایه‌گذاری، تعمیر و از نوسازی کانال و پایگاه ها و دیگر انشاءات یاری رسان آغاز گردیده، کارهای پیش بینی شده مرحله به مرحله اجرا شده ایستاده است. در حدود ناحیه 18 کانال با درازی 195 کیلومتر و 9 پایگاه برای آبیاری نمودن زمین‌های کشت زراعت‌های کشاورزی موجود میباشد. در اساس نقشه برنامه‌های سرمایه‌گذاری در حدود ناحیه رشت 4 کانال با درازی 65 کیلومتر و 5 پایگاه آبکشی از تعمیر اساسی برآورده میشوند که این عامل در آینده میتواند با افزایش میدان کشت و استحصال محصولات کشاورزی مساعدت نماید. تا همین دوره سال روان علاقه کارهای تعمیر کانال بیگ سیاه در جماعت دهاتی های وصل و نصب تجهیزات معاصر شبکه‌های آبرسانی در پایگاه آبکشی قنبریانی جماعت دهاتی قلعه سرخ، باقی رحیمزاده و محله فرودگاه در عرفه انجامیابی قرار دارد. در صورت پوره عملی شدن کارهای از نوسازی کانال و پایگاه ها صدها گکتار زمین های تشنه‌لب با آب پالیزی تامین کرده می شوند. اصلا در موسم آبیاری طریق کانال و پایگاه های آبکشی برای احتیاجات میدانی کشت زراعت ها در ناحیه رشت زیاده از 8 میلیون کوب آب ضرور است تا دهقانان حاصل فراوان محصولات کشاورزی را صاحب شده بدین وسیله در تامین امنیت آذوقه‌واری کشورمان سهم خود را گذارند. دیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. با استقبال جشن 35 سالگی استقلالی دولتی در جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه رودکی کارهای سازندگی با مرام ادامه دارد که در این کار ساکنان و صاحبکاران محلی سهم ارزنده می‌گذارند. بنیاد انشاءات گوناگون برای باز هم به گردیدن اینفراستراکچور محل و تامین زندگی شایسته ساکنان مهم ارزیابی می‌گردد. گزارش در این خصوص. با استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات راحتی ناحیه رودکی کارهای آبادانی و سازندگی با وسعت بلند جریان دارد. ساکنان و صاحبکاران محلی با پیروی از تشبس‌های سازنده و بنیادکارانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در عملی سازی این اقدام‌ها فعالانه اشتراک دارند. در این سمت در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 41 دهه راحتی که زیاده از 3000 خواننده در 2 بست تحصیل میکنند کارهای نوسازی و ساختمانی ادامه دارند. غمخوری پیشوای ملت در ساحه معارف ما آموزگاران را وادار می‌سازد که برای تعلیم و تربیت نسل نورس
саҳмгузор бошем. Аз ин ободию созандагӣ мо хеле хурсанд ҳастем ва кӯшиш менамоем ки сатҳи сифати таълиму тарбияро дар сатҳи аъло ба роҳ монем. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ синфхонаҳо ва муҳити таълимӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонида мешаванд. ҳамзамон дар ҳудуди деҳа сохтумони як қатор иншооти муҳими ҷашнӣ аз ҷумла майдони парчам ва нишони давлатӣ, варзишгоҳ бо 1000 ҷойи нишаст, муассисаҳои тиббӣ ва кӯдакистони нав бо маром идома дорад. дар идомаи ҳамин гуна тадбирҳои созандагӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди як муассисаи нави таълимӣ барои 630 хонанда бо 15 синфхона низ оғоз ёфтааст. роҳи асосӣ аз даромадгоҳ то маркази деҳот мунфарш ва кӯчаҳо чароғон карда мешаванд. ин иқдомҳо ки ба истиқболи ҷашни истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ шудаанд, нишонаи эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандии сокинони деҳаи роҳатӣ буда ба беҳтар гардидани симои деҳот ва зиндагии шоистаи мардум равона гардидааст. истифодаи мақсаднок ва оқилонаи нерӯи барқ аз сокинони кишвар масъулияти ҷиддиро талаб менамояд. мутаассифона бо фарорасидани фасли зимистон баъзе шаҳрвандон дар ин самт ба қоидавайронкунӣ роҳ медиҳанд. вале ин ҳолатҳо аз ҷониби масъулони соҳа сари вақт ошкор ва пешгирӣ карда мешаванд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. масъалаи ташвишоваре ки имрӯз нигарониҳоро ба миён овардааст, ин саривақт напардохтани ҳаққи истифодаи қувваи барқ ва махсусан бо роҳи ғайриқонунӣ истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби баъзе аз шаҳрвандон мебошад, ки бо чунин амали худ ба буҷаи давлат таъсири ҷиддӣ мерасонанд. бо мақсади пешгирию ошкор намудани чунин омилҳои номатлуб, амалҳои ғайриқонунии истифодаи қувваи барқ дар ҳудуди шаҳру деҳоти Конибодом аз ҷониби мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд чорабиниҳои мақсадноки назоратӣ доир карда мешаванд. дар натиҷаи гузаронидани чунин чорабиниҳои назоратӣ, далелҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар самти риоя накардани низоми истифодаи қувваи барқ, риоя накардани қоидаҳои техникаи бехатарӣ ҳангоми истифодаи дастгоҳҳои барқӣ ва риоя ё иҷро накардани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ошкору муайян карда шуда, нисбати ҳуқуқвайронкунандагон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. дар шабакаҳои барқи шаҳри Конибодом ҳангоми гузарондани корҳои назоратӣ ва фаҳмондадиҳии оиди самаранок ва сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ муайян карда шуд, ки дар якчанд марказҳои хизматрасонӣ ва дар даромадгоҳҳои манзилҳои истиқоматӣ рӯзона чароғҳои равшанидиҳанда пайваст мебошанд, ки ин боиси истифодаи бесамари нерӯи барқ гардидааст. ҳисобкунакҳои барқи ошхонаи Қодир ва Нигина ва дорухонаи Раҳима ва Фирӯза аз тарафи намояндагони шабакаҳои барқи Конибодом қабул ва тамғагузорӣ карда нашудааст. дар ин асно нисбати номбурдагон санадҳои қоидавайронкунӣ тартиб дода шуд. санҷиши ҳолати зеристгоҳҳои барқи 604 киловолтаи шабакаҳои барқи Конибодом бошад, нишон дод, ки ҳолати онҳо ғайриқаноатбахш буда, дари зеристгоҳҳои трансформаторӣ шикаста ва дар ҳолати кушод қарор доранд. гирду атрофи зеристгоҳ пур аз партовҳо мебошад, ки ин бархилофи талаботи қоидаҳои амалкунандаи соҳаи энергетика мебошад. нисбати шахсони масъули ба ин камбудиҳо роҳ дода, протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. гузашта аз ин ба таври ғайриқонунӣ насб намудани ноқилҳои барқию ҳисобкунакҳо дар манзилҳои истиқоматӣ баъзе аз шаҳрвандон ошкор карда шуданд. сарнозири шабакаҳои барқии шаҳри Конибодом Фурқат Додоҷонов ҳисобкунакҳои барқии муштариёнро қабул ва тамғагузорӣ накардааст, ки ин амал эҳтимолияти дахолат ба кори ҳисобкунаки барқиро ба миён оварда сабаби зиёд гардидани талафоти тиҷоратӣ мегардад. оид ба ҳолатҳои ошкор гардида санадҳои қоидавайронкунӣ тартиб дода шуда, зарари расонида шуда дар ҳаҷми 10201 сомонӣ ба пуррагӣ барқарор карда шуд. дорухона қусуронга ҳисобкунаки барқӣ пайда шуда аз тарафи хадамоти давлатӣ ҷарима карда шуд. як камдевор роҳ дода намешавад, ҳозир аз барқ хомӯш карда мешавад. дар зеристгоҳи трансформатории 4315 бошад, ноқилҳо бетартиб пайваст карда шуда боиси норозигии сокинони маҳал гардидааст. аммо масъулини шабакаҳои барқ ба ин масъала хунукназарӣ зоҳир менамоянд. мавриди зикр аст, ки мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд оид ба ошкору пешгирии чунин амалу кирдорҳои номатлуб дар ҳудуди вилоят фаъолияти ҳамаҷонибаро ба роҳ монда, нисбати чунин нафароне ки ба
استفاده مالکیت دولت خنک‌نظرانه رفتار می‌کنند، طبق طلبات قانون‌های عملکننده چاره‌های بی‌تأخیر می‌اندیشند. با مقصد کاهش دادن تلفات نیروی برق، پیشگیری قاعده‌ویرانکنی‌ها و تامین استفاده ثمراناک و عاقلانه آن و اضافه‌نویسی، گروه کاری ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری کارهای سنجشی را راه‌اندازی نمودند. سنجش حالت تکنیکی شبکه‌های برقی و زیرستگاه‌ها معاین نمود که در برابر پیشروی‌ها حال و هم رعایت نگردیدن قاعده‌های عملکننده در بعضی از تشکیلات و مؤسسه‌های شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری جای دارند. در جریان کارهای نظارتی ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری در ایستگاه‌های ترانسفورماتوری بعضی از تشکیلات و مؤسسه‌ها یک قطار قاعده‌ویرانکنی‌ها آشکار گردید. معاین کرده شد که مسئولان مؤسسه‌ها هنگام استفاده تجهیزات و شبکه‌های انرژتیکی و طلبات قاعده‌های عملکننده رعایت نکردند. وابسته به حالت مذکور نسبت به مسئولان مؤسسه‌ها پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شد. همچنین با مقصد بلند برداشتن سطح آگاهی اهالی اوید به استفاده ثمراناک و صرفه‌کارانه نیروی برق در موسم تیرماه و زمستان، کارمندان ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری در تشکیلات و مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی ناحیه رودکی و مسئولین ساحه و ساکنان واخوری انجام دادند. ضمن واخوری‌ها قاعده‌های استفاده عاقلانه و صرفه‌کارانه نیروی برق شرح داده شده، اینچنین ورقه‌های اطلاعاتی دسترس ساکنان گردانیده شد. با مقصد فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیر ماه زمستان سال‌های 2025-2026 در تشکیلات و مؤسسه‌های شهر و ناحیه‌های کشور تدبیرهای سریع‌وقتی اندیشیده شده برای به مشکلی سپری نمودن این موسم مسئولان آمادگی می‌گیرند. گزارش همکاران ما. در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه سپیدامن تدبیرهای آمادگی به فصل زمستان پررا به انجام رسیده است. امسال در 33 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، یک لیسه و 10 کودکستان دولتی نزدیک 700 تن انگشت، 226 متر مکعب هیزم و در حجم ضروری سوزشواری دیزلی ذخیره و دکخانه‌های باغی و دیگر واسطه‌های گرمدهی به فصل زمستان پررا آماده کرده شده است. در این برابر عوض نمودن در و تیره‌های تعمیرطلب چوبی به تیره‌های نوی پلاستیکی هم عملی کرده شد. در اکثر مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه به خاطر صرفه نیروی برق و تامین بخطری از سوختار، دکخانه‌های باغی که اساساً به واسطه انگشت فعالیت می‌کنند ساخته به استفاده داده شده است. از جمله در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 12 که یکی از کلانترین مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه به حساب می‌رود، از سال 2020 این جانب در فصل زمستان تمام صنفخانه‌ها طریق دکخانه باغی با گرمی تامین کرده می‌شود. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 باشد در برابر ذخیره انگشت و هیزم تدبیرهای علاوگی به مانند شیشه‌بندی تیره‌های تعمیرطلب نیز عملی گردیده آمادگی به فصل زمستان در سطح ضروری ارزیابی می شود. ما برای زمستان گذرانی سال تحصیل 2025-26 16 تن 400 کیلوگرم انگشت ذخیره کردیم، 5 متر کوب هیزم ذخیره کردیم، 59 عدد تیره‌های کهنه با تیره‌های نوع پلاستیکی عوض کردیم. شیشه بندی مؤسسه 100% اجرا شد. همه صنف‌ها آماده به زمستان گذرانی. کارهای آمادگی به فصل زمستان در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 2 و 4 نیز در سطح ضروری قرار داشته نقشه ذخیره انگشت و دیگر نمود مواد سوخت پررا اجرا کرده شده است. حجم ذخیره انگشت در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 2 16 تن و در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 15 تن را تشکیل می‌دهد. همزمان در دوره آمادگی به فصل زمستان در این دو مؤسسه تعلیمی تدبیرهای علاوگی به مانند عوض نمودن تیره‌های تعمیرطلب چوبی به تیره‌های نوی پلاستیکی عملی کرده شده است. سال روان در مؤسسه یک چند آبادانی‌ها به انجام رسانیده شد. مؤسسه پر از تعمیر جاری برآورده شده. یک چند درهای مؤسسه، تیره‌های مؤسسه که کهنه بود عوض کرده شد. طور معلوم گردید در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه سپیدامن آمادگی به فصل زمستانی سال‌های 2025-2026 همه‌جانبه بوده ذخیره کافی انگشت و دیگر مواد سوخت امکان می‌دهد که دوره سردی‌ها به مشکلی سپری شود.
масъулони муассисаҳои соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти ноҳияи Темурмалик баҳри фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар мавсими тираму зимистони солҳои 2025-2026 омодагиҳои хуб гирифтанд. Тибқи иттилоъ дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия аллакай ангишту ҳезум, сӯзишвории дизелӣ ва дигар маводи зарурӣ ҷиҳати бемушкилӣ паси сар намудани фасли сармо захира карда шудааст. ташкилоти муассисаҳои бюҷетие ки аз ҳисоби маблағгузории бюҷети маҳаллӣ мешавад пурра пардохт карда шудааст. дар ноҳияи Темурмалик 56 муассисаи таълимӣ, аз он ҷумла 5 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 40 муассисаи таҳсилоти умумӣ, 1 гимназия барои хонандагони болаёқат, 5 муассисаи томактабӣ, 1 интернати назди мактабӣ ва 1 мактаби интернати кӯдакони ятиму бипарастор фаъолият намуда, дар қисме аз муассисаҳои таълимии ноҳия синфхонаҳо тариқи системаи ягонаи гармидиҳӣ мӯътадил нигоҳ дошта мешаванд. дар муассисаи таълимии ноҳияи Темурмалик 188 дона ангишт, 430 метри куби ҳезум ва 3850 литр сӯзишворӣ таъмин гарданд ва инам бошад дар муассисаи таълимии ноҳияи Темурмалик басанда мебошад. айни ҳол муассисаи таълимӣ ба пуррагӣ омода мебошанд. тибқи иттилои масъулони шуъбаи маориф ба хотири омодагиҳо ба давраи тираму зимистони имсола дар муассисаҳои таълимии ноҳия дегхонаҳо, дастгоҳҳои барқи сесолкунӣ пурра аз санҷиш гузаронида шуда, тирезаҳои синфхонаҳо бошанд шишабандӣ карда шуданд. муассисаи таҳсилоти ноҳияи рақами 1 ноҳияи Темурмалик дорои 4 печи аловии мутамаркази гармидиҳии ягона мебошад ки дар он тибқи нақша чорабинии муассиса 30 тонна ангиш харидорӣ карда шудааст. инчунин ҳезум ва сӯзишвории дизелӣ таъмин мебошад ки барои гузарондани давраи тираму зимистони соли 2025-26 муассиса пурра омода мебошад. омодагиҳо ба давраи тираму зимистон дар муассисаи давлатии таълимии вилоятӣ барои хонандагони болаёқат ба номи ҳокимшоҳ ҳафизов воқеъ дар ноҳияи Темурмалик низ дар сатҳи зарурӣ мебошад. барои дар синфхонаҳои ҳарораташ мӯътадил ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон дар ин муассиса тамоми маводи зарурӣ омода ва захира гардидааст. гузарондани зимистони солҳои 2025-26 муассисаи мо ба пуррагӣ омодааст. мо аллакай ҳама гуна омодагиҳоро нисбат ба шишабандиҳои тирезаҳои муассиса ва оиди гузарондани зимистон гузарони омодагии пурра ба ҷо оварда шудааст. бо дар назардошти ҳифзи сиҳатии сокинон ва ташхису тавобати онҳо дар мавсими тираму зимистони солҳои 2025-2026 масъулону кормандони беморхонаи марказӣ ва муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия чораҳои саривақтӣ андешиданд. дар муассисаҳои соҳаи тиб генераторҳои барқи сесолкунӣ бо иқтидорҳои гуногун мавҷуд мебошад ки ҳангоми қатъ гардидани қувваи барқ ба кор дароварда мешаванд. дар ноҳияи рӯшон дар баробари васеъ намудани масоҳати заминҳои кишт инчунин ба гузаронидани кишти такрорӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар ин замина дар деҳаи деҳрӯшон хоҷагии деҳқонии ҳақиқат таъсис дода шуда дар масоҳати 3 гектар кишти тирамоҳӣ гузаронида шудааст. гузориши ҳамкорони мо. асоси иқтисодии ноҳияи рӯшонро соҳаи кишоварзӣ дар бар гирифта бо дар назардошти мавқеъи калидии он аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бозам васеъ намудани майдони кишт, ба гардиши кишоварзӣ дар овардани заминҳои бекор хобида ва ба даст овардани 2 ҳосил дар як сол таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. соли равон аз рӯи нақша дар майдони 1600 гектар кишт гузаронда шуда, зиёда аз 470 гектар замин зери гандум ва беш аз 280 гектар зери картошка қарор дода шуд. бо ба анҷом расондани корҳои ҳосилғундорӣ вобаста ба кишти тирамоҳӣ деҳқонон дар нуқтаҳои ҳалоҳида ба кишти такрорӣ даст заданд. айни ҳол дар бисёр хоҷагиҳо ҷамъоварии ҳосил анҷом ёфта ба кишти тирамоҳӣ оғоз бахшиданд. айни замон дар хоҷагиҳои деҳқонӣ заминистифодабарандагон ба кишти тирамоҳӣ машғул мебошанд. айни ҳол мо қарор дорем дар хоҷагии деҳқонии ҳақиқати ноҳияи рӯшон که در آن زیاده از 3 گکتار زمین به حالت امروزه با کشت تیرموی فرا گرفته شده کار در این سمت ادامه دارد. در بعضی خواجگاه دهقانی هنوز کارهای جمع‌آوری حاصل رفته ایستاده است و در بعد از جمع‌آوری حاصل زمین استفاده برندگان با کشت تیرمویی مشغول می شوند. در دهه دهروشان خواجگی دهقانی حقیقت تأسیس داده شده در مساحت 3 گکتار کشت تیرموهی گذرانده شده است. در نظر است تا ماه نوامبر 7 گکتار زمین به کشت تیرموهی فرا گرفته می شود. ساکنان ناحیه روشان در سمت زمینداری و گذراندن کشت تکراری و تیرموهی تجربه بو داشته هر یک وجب زمین را همساله بیکار نمانده کشت تیرموهی را با تمام اصولهای اگروتکنیکی به راه میگذارند. حاصل مردم امسال نسبت به سالهای دیگر خیلی
زیاد شد از بس که آب کمتر تنقیسی داشتیم و امسال ما صاحب 2 نساس آبکش شدیم و مردم زمینای مردم از آب پولیزی قریب 30 گکتار زمین از آب پولیزی تامین کردیم. چونین روند کار جهت غنی گرداندن بودجه خانوادگی زمینه با اعتماد گذاشته ساحه کشاورزی در ناحیه همساله به پیشروی‌های نظررس نائل گردیده ایستاده است. مهره طاهر، مبارکشاه رستم، ناحیه روشن اخبار. хоҷагидорони ноҳияи зафаробод имрӯзҳо ҷиҳати беталаф ва босифат анҷом додани чиниши пахта ба ин тадбири самарабахш вусъат бахшида дар таъмини корхонаҳои саноатии кишвар бо ашёи хоми ватанӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. гузориши ҳамкорони мо. пахта дар нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун боигарии асосии давлат нишон дода шудааст, зеро кишти пунбадона аз ҳама ҷиҳат манфиати калон дошта дар раванди бо кори доимӣ таъмин намудани сокинон боз рушди бесобиқаи корхонаву коргоҳҳои пахтатозакуниро таъмин менамояд. аз пахта ба воситаи коркарди пурра беш аз 300 намуди маҳсулоти хоҷагии халқ истеҳсол мешавад. бо дар назардошти ин масъала соҳаи коркарди пахта дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз соҳаҳои калидии стратегии мамлакат ба шумор меравад. ҷиҳати парвариш ва истеҳсолу коркарди пахта таркиби хок ва обу ҳаво муҳим маънидод мегардад. аз ин хотир мазраъҳои ҳосилхези ноҳияи зафаробод ба парвариши пахта хеле мувофиқ буда ҳамзамон обу ҳавои мусоид дорад. бештар аз мазраъҳои киштишавандаи ноҳияи зафарободро кишти пунбадона ташкил медиҳад ки аз он ҳамасола кишоварзону деҳқонон ҳосили хуб ба даст меоранд. назар ба солҳои қаблӣ имсол туфайли дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, тавсияи олимону мутахассисон, истифодаи пурмаҳсулу дурусти замин ва ҷорӣ намудани қоидаҳои пешрафтаи агротехникӣ ҳосили пахта дар ноҳия дар сатҳи хуб қарор гирифт. соли равон пахтакорони ноҳия бештар пунбадонаҳои серҳосил ва ба шароити ноҳия мутобиқ гардидаи хуҷанд 67, сомон, тоҷикистон, дп 5111, кармен, майя ва султонро мавриди кишту парвариш қарор доданд. аз ҳамин лиҳоз бо истифода аз ҳар як рӯзи пурсамари фасли тирамоҳ кишоварзону хоҷагидорон дар дашту саҳрои ноҳия ва 5 ҷамоати шаҳраку деҳот бо ҷалби беш аз 9500 нафар чинакчиёну ҳашарчиён ва техникаҳои пуриқтидори пахтачин машғули ғунучини пахта ҳастанд. тибқи маълумоти фаврии раёсати кишоварзии ноҳияи зафаробод то имрӯз аз заминҳои пахтазори ноҳия наздик 10 000 тонна пахтаи хушсифат ҷамъоварӣ ва ба корхонаҳои коркарди пахта интиқол дода шудааст. зимнан дар ноҳияи зафаробод наздик 10 корхонаи коркарди пахта аз ҷумла ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди тоҷикистон агро, асади зафаробод, кони ганҷ, зафаробод инвест, ховари умед, тураҷон ва анис фаъолияти пурсамар бурда корхонаҳои насоҷии вилояти суғд ва дигар минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистонро бо ашёи хоми саноатӣ таъмин намуда истоданд. феълан масъулини ноҳияи зафаробод ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили кишти пунбадона аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода бурда ҷиҳати иҷрои дурнамои солонаи ҳосилғундорӣ ҷаҳду талош меварзанд. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, ноҳияи зафаробод, ахбор. дар шаҳри ҳисор ҷамъоварии ҳосили пахта идома дошта то имрӯз наздики 40% дурнамо таъмин гардидааст. дар ин баробар дар аксар хоҷагиҳо ҷамъоварии ҳосили сабзавот низ идома дорад. ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри ҳисор аҳли заҳмат бо истифода аз обу ҳавои мусоид барои ҷамъоварии ҳосили пахта машғул ҳастанд. таи чанд рӯз аст ки ба чинакчиён намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар ташкилоту идораҳо кӯмак расонида кӯшиш доранд ки нақшаҳои бар оҳда доштаро сари вақт иҷро намоянд. лозим ба таъкид аст ки имсол кишоварзони шаҳри ҳисор дар майдони 845 гектар пахта киш карда буданд ки тибқи иттилои мутахассисон нашунамои ниҳолони пахта нисбат ба соли гузашта хубтар аст. аксари хоҷагиҳо имсол нақша доранд ки аз саҳро ҳосили хуб ба даст биёранд. хоҷагии деҳқонии 50-солагии октябр яке аз калонтарин хоҷагиҳои кишоварзӣ буда аҳли заҳмат аз ҳар гектар замини пахта то 30 центнер ҳосил гирифтаниянд. айни замон чуноне ки мебинед ҷамъоварии ҳосили пахта дар шаҳри ҳисор бо суръат идома дорад ва айни замон зиёда аз 600 тонна пахта ҷамъоварӣ карда шуд ки ба ҳисоби миёна 37% дурнаморо ташкил медиҳад. ва кишоварзони шаҳри ҳисор кӯшиш намуда истоданд ки дар 10 рӯзаи аввали моҳи октябр дурнамои кишти пахтаро иҷро намоянд.
дар баробари ҳосили пахта дигар намуди зироату полизиҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ низ нашонамои хуб доранд. Имсол дар маҷмӯъ аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Ҳисор дар майдони 1800 гектар кишти такрорӣ гузаронданд. ҳоло бошад ҳосили дар саҳробударо масъулин ҷамъоварӣ намуда дар майдони 150 гектар пиёз 200 гектар хӯроки чорвок киш намуда барои кишти ғала тайёрӣ мебинанд. кишоварзони шаҳри Ҳисор ҳар як ваҷаб заминро самаранок ва мувофиқи мақсад истифода бурда кӯшиш доранд ки ҳосилнокиро баланд ва нақшаҳои бар ӯҳда доштаи худро барзиёд иҷро намоянд. иқлими ноҳияи Файзобод барои парвариши себунок мусоид буда майдони умумии боғот дар ноҳия ба 6420 гектар баробар гардидааст. соли равон кишоварзони ноҳия дар майдони 34 гектар боғи нав бунёд намуданд. ба ҳолати 1 сентябр аз ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 7646 тонна мева ҷамъоварӣ шудааст. шарҳи бештар дар таҳияи Ҷаҳонгир Сафарализода. боғи навбунёди суперинтенсивии хоҷагии деҳқонӣ Абдукарим дар майдони зиёда аз 5 гектар бо истифода аз технологияи пешрафтаи давлатҳои Итолиё ва Туркия бунёд ёфта, ҳангоми чинонидани ниҳолҳо мутахассисони соҳибтаҷриба аз ин давлатҳо ҷалб карда шудаанд. дар боғ 15 000 беғ ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва 4 нави себ чинонида шудааст. боғи суперинтенсивӣ бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Манучер Каримзода бунёд карда шуда, ҳосили он асосан барои содирот пешбинӣ гардидааст. обёрӣ ва ғизодиҳии ниҳолҳои боғ бо усули қатрагӣ баром монда шудааст ки бо чунин тарз бунёд намудани боғ дар шароити имрӯза аз бисёр ҷиҳат манфиатовар буда, масрафи беҳудаи оби полезӣ пешгирӣ, хароҷоти нурҳои минералӣ коҳиш меёбад. ниҳолҳои дар боғи суперинтенсивӣ шинонидашуда дар соли дуюм ба ҳосил медарояд. меваи себ дар моҳи сентябр пухта мерасад ки ин аз бартариятҳои асосӣ дониста мешавад. пештар дар хоҷагии деҳқонӣ мо маҳсулотҳои кишоварзӣ парвариш карда мешуд. мо тасмим гирифтем ки барои таъмин намудани бозорҳои ҷумҳурӣ бо меваҳои тару тоза як боғи суперинтенсивӣ бунёд намоем. طبق تحلیل و بهادهی علمای ساحه کشاورزی با نظرداشت رعایت درست و سریوقته اگرتکنیکی پرورش از 1 هکتار نهال درختان باغ سوپر اینتنسیو گرفتن از 80 تا 120 تن حاصل میوه در نظر است. در نوبت اول این عامل به منفعت باغداران بوده در تامین بازار استعمالی با میوه‌های لذیذ و خوش‌طعم و از جهت اکولوژی تازه وطنی زمینه فراهم می‌آورد. در قسمت بالای باغ سوپر اینتنسیو در میدان 2 هکتار پرورش درختان آرایشی پرورش کرده می‌شود. در آینده در دوره مسئولیت و نشاندادهای عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی رهبریت خواجگی نیت دارد که در شفت باغ سوپر اینتنسیو همچنین بنیاد گرمخانه دائم عمل کننده برای پرورش سبزیجات بروقتی طبق طلبات معاصر و اصولهای پیشرفته پرورش سبزیجات بنیاد نماید. همزمان در خواجگی دهقانی ماهی پروری عبدالکریم دهه شیرامانی نوحیه فیض‌آباد که مساحت عمومی حوضهای ماهی پروری 3 هکتار را تشکیل می‌دهد، در آن ذات‌های گوناگون ماهی پرورش کرده می‌شود. در عین زمان جهت زیاد نمودن ذات‌های پرورش یابنده ماهی و به این وسیله زیاد کردن استحصال آن در خواجگی 2 حوض تأسیس داده شده است. در مرحله اول پرورش 20000 ماهی از قبیل ذات‌های ماهی کپور رنگا، امور سفید و سیاه و زغار ماهی براه مانده شده است. مسئولان نقشه دارند که در آینده نمود و مقدار ماهی‌ها را بیشتر کنند. تأسیس خواجگی‌های نوی ماهی پروری با استفاده از تکنولوژی نو، دادن امتیازهای مساعد به صاحبکاران در سمت مذکور فعالیت کننده، تأسیس کارخانه‌های استحصال خوراک ماهی و کارکرد گوشت آن از جمله عامل‌های تکان دهنده رشد ساحه ارزیابی می‌گردد. همه این تدبیرها از جانب حکومت کشور در دوره تطبیق برنامه دولتی رشد ساحه ماهی پروری به خاطر پیشرفت این ساحه سردرآمد، تأسیس جایهای نوی کاری، به دست آوردن درآمد اقتصادی و در مجموع بهداشت سطح زندگی مردم عملی کرده می شود. тақдими китоби тозанашри шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ ки аз иқдоми шоиставу тӯҳфаи арзишманди навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми кишвар мебошад, ҷараёни дастраснамоии он ба ҳар як оила дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. ин навбат сокинони ноҳияи Балҷувони вилоят Хатлон низ тӯҳфаи навбатии роҳбари давлатро дастрас намуданд. гузориши Олим Носирзода.
تحفه ارزشمند نوبتی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کتابی تازه‌نشر شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی که در شکل زیبا تهیه و برای تمام مردم کشور پیشنهاد شده است اینک به ولایت ختلان رسید. نخست در ولایت ختلان تقدیم این تحفه گران ارزش رهبر دولت از ناحیه بلجوان آغاز یافت. ساکنان اقدام نوبتی پیشوای ملت را با عرض احترام و خوشنودی به پایان و صداقت به وطن و ملت و ارزش‌های فرهنگی و معنوی خلق کهن بنیاد تاجیک پذیرفته منتداری صمیمی بیان کردند. امروز با تشبث و تلاش‌های رهبر دولت و ناحیه بلجوان کتاب‌های شاهنامه دسترس شده است. البته مردم از خواندن این کتاب‌ها، از آموزش این کتاب‌ها و فرهنگ و گذشته خود باز هم خوبتر و بهتر شناس می‌شوند. و این البته در حیث ملی و تندرستی مردم تاثیر خوب می‌رساند. بار دیگر ما از نام مردم بلجوان و رهبر دولت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای تحفه‌های پیشنهادشون منتداری خود را بیان می‌نماییم. ما مردم ناحیه بلجوان پیش از همه منتداری خودمان را به حکومت جمهوری بخصوص پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای چنین یک اقدام‌های نیک می‌رسانیم و در برابر همه همین اقدام‌های نیک محترم پیشوای معظم ملت سهم ارزنده خود را از خرد تا بزرگ برای رشد و شکوفایی تاجیکستان عزیزمان می‌گذاریم. تقدیم شاه اثر بیزوال ابوالقاسم فردوسی به هر یک عائله کشور ادامه تشبث‌های غمخوارانه رهبر دولت بوده هر ساکن مملکت خصوصا نورسان و جوانان را به علم و دانش اندوزی بیشتر راهنمون می‌سازد. ما جوانان دوران صاحب استقلال منتداری به پایان خود را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم که به ما جوانان بهر صاحب معرفت گردیدن پیوسته غمخواری میکنند. ما وعده میدهیم که در برابر آزمون‌های گوناگون جمهوری از کتاب بیزوال ابوالقاسم فردوسی داستان از برنموده در آزمون شاهنامه خوانی اشتراک ورزیم. با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و جوانان فعال ناحیه با اصول خانه به خانه به یک زمره اشخاص کهنسال و برجامانده و سابقه‌داران مهنت تحفه پرزیدنت کشور به مناسبت جشن 35 سالگی استقلال دولتی دسترس کرده شد. منتدارم از پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان که برای همه فرزندای ما همه کتابای تاجیکان شاهنامه را برآورد. ما کمپیرم باشم نوازکم نشان میتونم درس میتونم. این تحفه پرزیدنت ما برای همه جوانان و کودکان فرزندان ما است که در آینده ما همش صاحب علم و دانش شوند، بخوانند، همه سواد بگیرند، در آینده در آبادی وطن سهمگذار باشند. ساکنان کتاب شاهنامه را برای حفظ ارزش‌های فرهنگی و تاریخی و ترغیب معرفت بلند وطندوستی نسل‌های امروز و فردای کشور مهم می‌دانند و از سخن بلند کاخ بیگزند آفریدن حکیم فردوسی را برای سخنور و دانشمند شدن اهل جامعه خصوصا برای نسل آینده‌ساز کشور همچون نمونه پنداشته مطالعه این شاه اثر را برای تمام قشرهای جامعه تلقین می‌نمایند. ناحیه بلجوان که همسال استقلال دولتی است طبق معلومات حالا در مجموع 5074 عائله و 35500 نفر اهالی دارد. کتاب تازه‌نشر شاهنامه عبارت از 2 جلد به هر یک عائله ناحیه دسترس کرده شد. علیم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. نسخه های نادر خطی و آثار نیاگان همیشه سربتی بی‌بها و معین کننده سطح فرهنگی و علمی هر ملت و خلقیت در دوره معمول تاریخی به شما رفته آنها به عنوان مقدس‌ترین ارزش‌های والای ملی به حساب می‌روند. توجه نمایید به گزارش نوبتی. صدها نسخه آثار مولانا جلال‌الدین بلخی در گنجینه مرکز میراث خطی نگهداری می شود که 55 نسخه آن در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده است. اثرهای سخنوری به همتای مملکت عشق و زیبایی شناخته نابغه نظم کلاسیکی تاجیک و فارس مولانا بلخی مقام خاصه دارد که آنها چون گوهرک چشم حفظ و نگهداری می شوند. مولانا جلال‌الدین بلخی از خود آثار خیلی زیادی را باقی مانده است که قسمتی از این آثار امروز در مرکز میراث خطی
اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان محفوظ هستند. قدیمی ترین نسخه خطی مثنوی معنوی که در مرکز میراث خطی در گنجینه دستخطهای ما موجود است، این به سال 1459 میلادی راست می‌آید. حدوداً 185 سال بعد از مرگ مولانا جلال الدین بلخی. امروز در این مرکز بیش از 50 مثنوی معنوی مولانا جلال الدین بلخی محفوظ است که در دوره‌های مختلف از طرف کاتب‌های گوناگون و در زمان‌های گوناگون کتابت شده‌اند. بزرگترین یادگاری جلال الدین بلخی کتابی مثنوی معنوی میباشد که از 6 دفتر عبارت بوده. مؤلف آن را در آخرهای سال عمرش تألیف کرده است. نظم عالمگیر افکار و اندیشه بنیادی و فلسفه انسان دوستانه به این عارف بزرگ شهرت جهانی بخشید. دستخط مثنوی معنوی از طرف مرکز میراث خطی خریداری شده بود و اون عبارت بود از 3 دفتر اول. ما می‌دانیم که مثنوی معنوی مولانا جلال الدین بلخی عبارت از 6 دفتر است، اما حدود 55 نسخه خطی که امروز در مرکز میراث خطی موجود هستند همشون یک خیله نیستند. قسما کامل هستند، قسما ناقص هستند. برخی ها عبارت از 6 دفتر کامل هستند، برخی دیگر 3 دفتر اول، 3 دفتر آخر، یا حتی ما مثنوی های داریم، دستخط های مثنوی های داریم که فقط دفتر پنجم و ششم را در بر میگیرد. مولانا جلال الدین بلخی از بزرگترین سخنوران ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس به حساب می رود که با افکار فلسفی و اجتماعی خود نه تنها در تمدن شرق بلکه در تمدن جهانی نقش ناستردنی گذاشته است. дар вазъияти мураккаби ҷаҳон ва бархурди тамаддунҳо кишварҳои олам талош намуда истодаанд ки таъриху фарҳанги худро аз хатару таҳдидҳои замони муосир ҳифз намоянд. тоҷикистон низ ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ таъриху фарҳанг ва тамаддуни худро дубора эҳё намуда ҳамчун рукни муҳими давлатдорӣ рушду таҳким бахшид. вале мутаассифона ҳастанд нафароне ки тамаддуни бои миллати тоҷикро сарфи назар карда рӯ ба фарҳанги бегона меоранд. мавзӯъро ҳамкорони мо шарҳ медиҳанд. яке аз нишонаҳои асосӣ ва муаррифгари фарҳангу тамаддуни миллатҳои дунё либоси миллии онҳост. аз сӯи дигар либоси миллӣ яке аз нишонаҳои соҳибфарҳангӣ эътироф шудааст ва занону бонувони моро зарур аст ки фарҳанги миллиро бо тақлиди куркурона ва сиёҳпӯшиву истифодаи сатру ҳиҷоб омехта насохта, онро бо тамоми покию рангорангияш бегазанд, ба наслҳои оянда ба мерос гузоранд. атлас ва чаган ки либоси миллии мо мебошад аз ҷониби созмони байналмилалии юнеско эътироф гардида ҷаҳонӣ гаштааст. мо бояд пеш аз ҳама аз ин ифтихор кунем, бояд ки дар амал татбиқ намудани либосҳои миллӣ сахмгузор бошем. дар шароити мураккаб ва пешгӯинашавандаи ҷаҳони имрӯз кишварҳои олам кӯшиш менамоянд ки фарҳанг ва таъриху тамаддуни худро аз хатарҳои муосир ҳифз намоянд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббусҳои беназири пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон фарҳанги миллии мо дубора эҳё гардида силсилаи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии миллати тоҷик аз ҷумла намунаи либосҳои миллии тоҷикӣ ба феҳристи моддӣ ва ғайримоддии башарият ворид гардиданд ки мояи ифтихори ҳар нафар тоҷику тоҷикистонист. қобили зикр аст ки бо мақсади густариши фарҳанги миллӣ аз ҷониби мақомоти дахлдор намунаи беҳтарини либосҳои миллӣ низ барои тамоми сину сол пешниҳод гардид ки бори дигар тамаддуни бою ғанӣ ва қадимаи миллати тоҷикро пеши назарҳо ҷилвагар месозад. аз ҷониби дигар дар моддаи 18 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим тағйирот ворид карда шуда, тибқи он ворид, истеҳсол, фурӯш ва истифодаи сару либоси ба фарҳанги мо бегона манъ карда шуд. аммо кам нестанд нафароне ки дидаю дониста даст ба қонуншиканӣ мезананд. тибқи тағйири иловае ки ба қонуни мазкур ворид шуд, тибқи қисми 5 моддаи 18
шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ӯҳда доранд ки дар ҳаёту фаъолияти худ рукнҳои фарҳанги миллӣ аз он ҷумла забони давлатӣ ва пӯшидани либоси миллиро риоя намонанд ва воридот фурӯш ва тарғиби либоси ба фарҳанги миллии мо бегона тибқи талаботи моддаи мазкур манъ аст. ин чӣ маъне дорад? ин танҳо ба хотири пешгирии хурофоту зиёдаравӣ ва намоишкорӣ ки имрӯз мутаассифона анамун одатҳои бади намоишкорӣ ва нусхабардорӣ аз фарҳангҳои ба миллати мо ба суннатҳои мардуми мо бегона танҳо ба хотири пешгирии ҳамин фарҳангҳое ки ворид мешаванд ва ба ин дар шароити кунунии ҷаҳонишавӣ ки ҳар як миллат хусусан миллати мо ки таърихи зиёда аз 6000 сола дорем ва вазифа дорем ба ҳар васила анамун арзишҳои миллии худро ҳимоя кунем. қонунгузории мамлакат нисбати онҳое ки сару либоси ба фарҳанги мо бегонаро истеҳсол мекунанд ва ба фурӯш мебароранд ҷавобгарӣ пешбинӣ намудааст. тоҷикон ҳеҷ гоҳ ба ягон фарҳанги бегона эҳтиёҷ ва ниёз надоштанду надоранд. зеро фарҳанги миллии халқи тоҷик аз қаъри таърих сарчашма гирифта дар замони соҳибистиқлолӣ шӯҳрати ҷаҳонӣ низ касб намудааст. аз сӯи дигар вазифаи ҳар яки мо махсусан занону бонувон аст ки дар замони бархурди манфиатҳо ки фарҳангҳои бузург фарҳангҳои хурдро пахш мекунанд тамаддуни чандин ҳазорсола ва фарҳанги бою ғании худро аз хатару таҳдидҳои замони муосир ҳифзу ҳимоя намоянд. маъруф назарзода, камол маҳмадёр барои барномаи иттилоотии ахбор. дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия 8 табиби соҳибтахассуси тоҷик дар клиникаи маъруфи дандонпизишкӣ бо номи City Smile бо масъулияту садоқати касбӣ фаъолият доранд. онҳо бо дониши баланд, таҷрибаи касбӣ ва ахлоқи намунавӣ ҳамчун беҳтарин мутахассисони соҳа шинохта шуданд. фаъолияти онҳо на танҳо ба рушди тиб мусоидат мекунад, балки обрӯи миллати тоҷикро дар хориҷи кишвар баланд мебардорад. гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия 8 нафар табиби соҳибтахассуси тоҷик дар клиникаи маъруфи дандонпизишкӣ бо номи City Smile фаъолияти босамар доранд. табибони тоҷик бештар аз 5 сол мешавад ки дар ин маркази муосири тиббӣ бо дониши баланд, таҷрибаи касбӣ ва масъулиятнокӣ ба беморон хизмат мерасонанд. давоми 5 сол мешавад ки дар ин маркази саломатии City Smile чун дандонпизиш фаъолият дорам. мо хизматрасонии баланду босифатро ба муштариён мерасонем. аз рушду пешрафти ҳаррӯзаи ватанам Тоҷикистон тавассути телевизион ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабардор мешавем. ифтихор дорем ки Тоҷикистон рушд мекунад. онҳо таҳсилоти тиббиро дар донишгоҳҳои Тоҷикистон ва дигар кишварҳои ҷаҳон гирифта имрӯз дар қатори беҳтарин дандонпизишкони шаҳри Москваи Федератсияи Русия қарор доранд. табибони тоҷик дар самтҳои гуногуни стоматология таҷриба ва малакаи пешрафта доранд. ба гуфтаи масъулини клиника, табибони тоҷик бо меҳнати содиқона, ахлоқи ҳамида ва муносибати нек бо беморон эътимоди зиёди мизоҷонро ба даст овардаанд. Доктора все приветливые, отзывчивые, с легкой рукой, делают имплантации. Здесь также можно пройти диагностику. Хочу отметить прекрасных докторов из Таджикистана. Это Анвар Умарович, доктор Рахим, доктор Хуршет, доктор Хамза. Все они специалисты высокого класса. Знаю доктора Анвара Умаровича уже много лет. Примерно 25 лет лечусь у него. И я очень рада, довольна этим доктором. Человек высокого профессионализма, прекрасно знает свое дело, умен, тактичен, деликатен. нақши чунин табибон дар баланд бардоштани обрӯи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шоёни таҳсин аст. онҳо бо фаъолияти худ на танҳо ба рушди соҳаи тиб саҳм мегузоранд, балки номи тоҷикро дар хориҷи кишвар бо ифтихор муаррифӣ менамоянд. иброҳим назозода, хуршеди Саидаҳмад, Федератсияи Русия, ахбор. ҷиҳати таъмини амнияти истеъмолкунандагон ва ҳифзи саломатии аҳолӣ аз ҷониби агентии Тоҷикстандард пайваста тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мегардад. дар ин замина фурӯши маҳсулоти хӯроквории ба саломатии зараровар пешгирӣ карда мешавад.
ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. барои пешгирии воридот, нигаҳдорӣ ва аз муомилот баровардани маҳсулоти пассифату муҳлати истеъмолашон гузашта аз ҷониби кормандони агентии Тоҷикстандард чораҳои муосир амалӣ карда мешавад. натиҷаи анҷоми корҳои пайвастаи фаҳмондадиҳӣ ва ташкили вохӯриҳо бо соҳибкорону савдогарон буд ки ба агентии Тоҷикстандард аз ҷониби соҳибкорон 32806 килограмм навъҳои гуногуни маҳсулоти хӯрокворӣ ки ба талаботи стандартҳои миллии сифат ва бехатарӣ ҷавобгӯ набуданд барои нобудсозӣ дастрас гардид. ҷиҳати пешгирии молу маҳсулотҳои пассифат, маҳсулотҳои муҳлати истеъмолияшон гузашта, маҳсулотҳое ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ нестанд, агентии Тоҷикстандард тасмим гирифтааст ки ҳамарӯза корҳои фаҳмондадиҳиро дар бозорҳо, нуқтаҳои савдо бо воридкунандагони молу маҳсулотҳо доир намояд ва мақсади асосии мо тоза нигоҳ доштани бозори истеъмолии мамлакат мебошад. ин корҳои фаҳмондадиҳӣ самара дода истодааст ва хеле ки шумо шоҳид гаштед имрӯзҳо ба суроғаи агентии Тоҷикстандард аз тарафи соҳибкорони масъулиятшинос молу маҳсулотҳое ки муҳлати истеъмолияшон гузаштааст гирифта ба хоҳиши худ барои нестунобуд кардан равона карда истодаанд. ҳангоми поймол гаштани ҳуқуқҳояшон шаҳрвандон метавонанд ба суроғаи агентии Тоҷикстандард шабакаҳои иҷтимоии мо фаъол аст, рақамҳои телефони боварӣ фаъол аст, муроҷиат намоянд. мо ҳуқуқҳои онҳоро ҳимоя менамоем. ҷиҳати таъмини ҳифзи саломатии аҳолӣ аз ҷумла кӯдакон заминаи зарурии меъёри ҳуқуқӣ дар мамлакат мавҷуд аст. стратегия ва барномаҳои дахлдор аз ҷумла кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбон, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, дар бораи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдакон, консепсияи бехатар намудани ғизои мактабӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон амал менамояд. дар моддаи 34 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шудааст ки модарону кӯдакон таҳти ҳимоя ва ғамхории махсуси давлатанд. инчунин моддаи 38 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат медиҳад ки ҳар шахс ҳуқуқи ҳифзи саломатӣ дорад. соҳибкорону савдогаронро мебояд ки маҳсулоти пассифату муҳлати истеъмолашон гузаштаро ба фурӯш нагузоранд ва барои нобудсозӣ ба ниҳодҳои дахлдор дастрас намоянд. дар ноҳияи Данғара корҳои тозагии маҳаллии зист, соҳили дарё ва дигар иншооти хизматрасонӣ вусъат дода мешавад. дар ин тадбирҳои поккорӣ сокинон ва кормандони касбу кори гуногун фаъолона саҳм мегузоранд. гузориш дар ин хусус. дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, шуъбаи ҳифзи муҳити зист ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ дар ҳама ҷамъиятҳои деҳот ва маркази ноҳия бо ҷалби сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо аксияи тозагиву корҳои дастаҷамъонаи ободонӣ гузаронда мешавад ки мардум бо ҳисси баланди хештаншиносию ватандорӣ дар чунин корҳои ободонию созандагӣ ва беҳтар кардани муҳити зист иштирок менамоянд. дар тадбири навбатии оммавии экологӣ иштирокчиён бо масъулияти баланд сар карда аз назди хонаҳои истиқоматиашон кӯчаву хиёбонҳои ноҳияро тозакорӣ намуданд. роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи душанбе кӯлоб ки аз ҳудуди ноҳияи Данғара мегузарад, сокинони деҳоти Себистон, Сафобахш, ҷамъияти деҳотӣ ба номи Исматшариф ва кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия тибқи нақша ҳар ҳафта бо гузарондани соатҳои экологӣ ин масирро аз ҳар гуна алафҳои бегона ва партовҳо тоза карда онро безарар мегардонанд. баргузории чунин чорабиниҳо ва иштироки фаъолонаи сокинони касбу кори гуногун дар ноҳияи Данғара собит менамояд ки сол аз сол шаҳрвандон масъулияти баланди шаҳрвандиро эҳсос карда ҳар кадом ҳиссаи худро дар беҳдошти ҳифзи муҳити зист мегузоранд. Салуддини Неъмат, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода машқи ғайринақшавии мудофиаи гражданӣ доир гардид. гузориши ҳамкорони мо.
чорабинии имрӯза дар донишкадаи энергетикии тоҷикистон бо садо додани бонги хатар оғоз гардида омодабошии ҳайати роҳбарикунанда ва устодону донишҷӯён санҷида шуд. Дар қисмати аввал донишҷӯёни кафедраи ҳарбии донишкадаи мазкур ҳангоми ба вуқӯъ омадани заминларза аз дохили синфхонаҳои таълимӣ ба ҷойҳои бехавф эвакуатсия карда шуда, ҳамин тариқ сатҳи омодабошии худро ҳангоми сар задани ҳолатҳои нохуши табиӣ нишон доданд. Дар рафти баргузории чорабинӣ пешгирӣ аз сар задани ҳолатҳои нохуши сӯхтор ва заминларза аз мавзӯъҳое ба шумор мерафт, ки аз иштирокчиён малакаи баланд ва зиракиву чолокиро тақозо менамуд. мақсад барои мегузарондани машқ ин пешгирии рафъи ҳолатҳои фавқулода мебошад. зимни чорабинӣ қайд гардид, ки тибқи нақшачорабиниҳои тасдиқ гардида бо мақсади баландбардоштани донишу малакаи роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон, хонандагон ва такмили мустақилона амал намудан дар ҳолатҳои фавқулода ҳамасола дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия чунин чорабиниҳо дар сатҳи баланди омодабошӣ ташкилу гузаронида мешавад. дар анҷом як қатори иштирокчиёне, ки дар рафти чорабинӣ аз худ фаъолӣ нишон доданд, бо сипосномаҳо қадршиносӣ карда шуданд. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкорона мо шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. дар қисми ҷанубии ҷумҳурии мардумии чин тӯфони матмо ба амал омад. кормандони хадамоти дахлдор беш аз 151 000 нафарро ба таври фаврӣ ба минтақаҳои амн кӯчониданд. суръати шамол ба 151 км дар як соат мерасад. аксаран вилоятҳои гуандун ва хайнан аз тӯфон зарар диданд. дар баъзе шаҳрҳо вазъияти фавқулода эълон карда шудааст. аксари муассисаҳои таълимӣ ва боғчаҳои кӯдакона муваққатан баста шуда, ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт ва парвозҳо қатъ карда шуданд. шумораи ҳалокшудагон дар натиҷаи тӯфони буалой дар ветнам ба 51 нафар расида, беш аз 160 каси дигар ҷароҳати вазнин бардошта, 14 каси дигар беномӣ нишон шуданд. суръати шамол ба 130 км дар як соат мерасад. дар натиҷаи офати табиӣ беш аз 200 000 манзили истиқоматӣ зери об монданд. ҳамчунин фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ва биноҳои маъмурӣ қатъ карда шуданд. ҳукумати кишвар барои ҷуброни хисорот ба шахсони зарардида $600 миллион ҷудо намуданд. дар қисми ҷанубу шарқии булғористон дар пайи обхезии шадид 3 нафар ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилои кормандони хадамоти коммуналӣ, сабаби обхезии шадид дар боришоти шадид арзёбӣ мегардад. дар робита ба ин дар як қатор шаҳрҳои соҳили баҳри Сиёҳ вазъияти фавқулода эълон карда шудааст. ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва қатораҳо муваққатан боз монданд. гуфта мешавад, ки дар пайи офати табиӣ инфраструктураи кишвар ва биноҳои маъмурӣ хароб гаштанд. дар натиҷаи боришоти шадид дар Непал ярч ба амал омада 50 нафар ба ҳалокат расиданд. дар ин бора агентии Reuters хабар медиҳад. гуфта мешавад, ки дар минтақаи кӯҳии шарқии Илам якчанд деҳа бар асари обхезӣ шуста шуданд. сатҳи об дар дарёи Кос аз ҳадди маъмулӣ афзудааст. тибқи иттилоъ дар пойтахти Непал шаҳри Катманду оби дарё ба самти минтақаҳои аҳолинишин маҷро гирифт. роҳҳо, пулҳо ва манзилҳои истиқоматӣ ба пуррагӣ зери об монданд. кормандони хадамоти коммуналӣ дар минтақаҳои аз офати табиӣ зарардида корҳои ҷустуҷӯю наҷотдиҳӣ мегузаронанд. ба диққати шаҳрвандони кишвар аз ҷумла сокинони шаҳри душанбе расонида мешавад, ки аз 8 то 12 октябри соли равон дар пойтахти мамлакат чорабиниҳои сиёсӣ баргузор мегарданд ва омадани меҳмонони зиёд дар назар дошта шудааст. аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт ва сокинону меҳмонони пойтахт эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки рӯзҳои зикршуда ба ҳарчи камтар кардани ҳаракат дар роҳҳои протоколӣ, яъне хати сайри рафтуомади меҳмонон эътибор диҳанд. биёндагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. иқдоми махсус аз Васл Бонк аз 1 октябр то 31 декабри соли 2025 свифт пардохтҳо ба Узбекистон ва Чин бе комиссия. ҳоло метавонед ба наздикон ва шарикон пул фиристед ва аз имконияти беҳтарин баҳра баред. муфассал дар www.vasl.tj. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. Тес Фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш.
ue Teplech яке аз бузургтарин ширкатҳои чинӣ аст ки ба бунёди гармхонаҳои муосир бо истифода аз технологияи навтарин машғул аст. ширкати мо дорои заминаи мустаҳками техникӣ, гурӯҳи тавонои муҳандисон, иқтидори баланди истеҳсолӣ ва хизматрасониҳои иловагӣ пас аз фурӯш аст. ширкати мо мувофиқ ба дархости шумо гармхонаҳои типи нав ба монанди гармхонаҳои шишагӣ, гармхонаҳои чандқабатаи плёнкавӣ, гармхонаҳои сода, гармхонаҳои ҳароратӣ ва дигар навъи гармхонаҳои ба таври худкор фаъолияткунандаро бунёд менамояд. инчунин мутахассисони мо тарзи дурусти парвариши дилхоҳ зироатро дар шароити гармхона ба шумо меомӯзонанд. барои бунёди гармхонаҳои замонавӣ дар дилхоҳ макону замон ва омӯхтани нозукиҳои он ба ширкати мо эътимод намоед. маркази табобатӣ осуда дар шаҳри турсунзода бо беҳтарин шароити истироҳату табобат дари худро ба рӯи сокинону меҳмонони кишвар боз намуд. дар ин осоишгоҳ бемориҳои дарди миён ва буғумҳо, диабети қанд, бемориҳои гурда, асаб, бронхит ва бронхиал, астма, простатит, панкреатит, касалии зоб, фишорбаландӣ аз ҷониби табибони соҳибтаҷриба ба табобати босифат фаро гирифта мешаванд. ғори намак ва обдармонӣ аз имкониятҳои дигари табобатии осоишгоҳи наву замонавӣ осуда мебошад ки барои шифо ёфтани бемориҳои роҳи нафас, пӯст ва асаб муфид аст. дастгоҳу таҷҳизоти насли нав, муолиҷаи саривақтӣ, ҷойи хобу истироҳати бо фароғат, парафин, физиотерапия ва муҳимтар аз ҳама муомилаи хуби кормандони осоишгоҳ истироҳату табобат ва фароғати шуморо дар сатҳи баланд таъмин менамояд. агар саломатии худро ҳифз мекунед ва орому осуда будан мехоҳед, пас ба шаҳри турсунзода ба осоишгоҳи осуда биёед. дар ин ҷо барои шумо табобати саривақтӣ ва истироҳату фароғати беҳамто фароҳам меоранд. маркази табобати осуда, оромӣ ва шифо дар як ҷо. шумо мехоҳед дар макони орому хушманзар саломатии худро барқарор намоед, пас ба осоишгоҳи шифо биёед. табобати бемориҳои асаб, дилу рагҳо, фишорбаландӣ бо усули сӯзандармонӣ, азонотерапия, табобати бемориҳои мардона ва занона бо барқдармонӣ ва фитабочка, табобати сутунмуҳра бо пешрафтатарин таҷҳизоти бисёрфунксионалии тиббии замонавӣ дар осоишгоҳи мо. осоишгоҳи шифо дар мавзеи хушманзар ва хушобу ҳавои шаҳри панҷакен ҷойгир буда табибони кордону соҳибмалака бо истифода аз таҷҳизоти навтарини тиббӣ баҳри барқарорсозии саломатии шумо кӯмак мерасонанд. дар осоишгоҳ усули парафиндармонӣ низ ба роҳ монда шудааст ки баҳри фаъолгардонии гардиши хун дар бадан мусоидат менамояд. осоишгоҳи шифо саломатии рӯҳу ҷисм ва нерӯи тоза барои шумо. барои он ки дандонҳои кӯдакон қавӣ ва солим бошанд, калсий ва витамин D3 лозим аст. пас аз шикастани устухон, калсий махсусан муҳим аст. шарбати калсий норм ба барқароршавии теси устухонҳо кӯмак мекунад. барои кӯдакон ва калонсолон мувофиқ аст як шарбат барои тамоми оила. табибон калсий нормро интихоб мекунанд. Сегодня тоже не было продаж. Сын говорил, что можно продавать и через интернет. Когда ваш труд ценят по-настоящему, мой Таджикистан онлайн. танҳо дар KFC бо ҳамагӣ 35 сомонӣ шеф-бургер, картошкаи бирёни пурмазза ва пепсии тароватбахш. ин комбои классик аст. ҳама чиз барои хӯрдани лазиз бо нархи беҳтарин. KFC ҳамеша бо лаззат ва арзон. бо Сбербанк пул аз Русия метавонад дар якчанд сония интиқол дода шавад. ҳатто агар байни шумо ҳазорҳо километр бошад. акнун
маблағро ба тоҷикистон интиқол диҳед зуд ва бекомиссия тавассути барномаи мобилии Сбербанк онлайн. 3 миллион молу маҳсулот акнун дар Лаклак. Либосу техника, маҳсулоти ороишӣ ва дигар молҳои брендӣ бо кафолат ба сифат. Бурдарасонӣ ба тамоми Тоҷикистон аз 20 рӯз. Лаклак, бозор дар телефони шумо. ман медонам ки хонаводаи ман чиро дӯст медоранд. онҳо бештар креми фахак, пухтаҳои пуркардашудаи шаҳддору сурхрангро дӯст медоранд, вале ман дӯст медорам вақте ки ҳамаи хӯрокҳои ман як хел хуб омода мешаванд. ана барои ҳамин ман таъми қаймоқии Щедрая Летаро интихоб мекунам. ман медонам ки дӯст медорам. Щедрая Лета. Ламбротин – современное средство для борьбы с заболеваниями дыхательных путей, которое разжижает вязкую мокроту и облегчает ее отхождение. Ламбротин облегчает дыхание, возвращает радость утра. Дышите свободно с ламбротином. Ламбротин. Пусть кашель не мешает жить. калонтарин боғи чормағз дар кишвар натиҷаи таҷрибаҳои илмию амалӣ дар шароити доманакӯҳ. дар шароити доманакӯҳҳо дар шароити лалмӣ мо нишон диҳем ки боғҳои интенсивии чормағз бунёд карда мешавад. аҳамияти истифодаи технологияи муосир ва таҷрибаи нави боғдорӣ. фосилавӣ коркардист. шашум соли парвариш ва самараи меҳнат. чормағзро ҷамъоварӣ карда истодаем. дусе давра дар аҳамияти усули интенсивӣ дар бунёди боғҳои чормағз. дар майдони кам ҷойгир кардани теъдоди зиёди ниҳоли дарахтон аст. калонтарин боғи чормағз натиҷаи таҷрибаи истифодаи технологияи муосир, роҳҳои мутобиқгардонии навъҳои нави чормағз ба шароити Тоҷикистон ва аҳамияти чормағзпарварӣ дар шароити дигаргуншавии иқлим. барномаи кишоварз шоми 8 октябр аз телевизиони Тоҷикистон.